Бабараш. Созӣ. Саломатӣ ман иштиёқ. Алҳамдулиллоҳ ака шумо зода хубен. Медонӣ ман киям? Ака куҷо медонам шумо кӣ? Ман гавзан ин ҳами территорияем. Ака гавзани арақхирам территория. Короче ман арақ мехӯрам ба гав мезанам. Хит кардӣ? Чӣ хизмат кунам ака? Балашкаи ман. Ҳа ака. Я 100 та биги бизанем кайф кунем аката выручать намекунӣ. Ака ман пули налич намегардонам хати. Ин баш. Карта дорум карта. Ина ина миҷа биги мурда наша шука биги. Ина иҷа биги балашка ҷон. Ака илтимос. Сари харак биги. Эй бача чикор мекунӣ ту? Ана ана ҷада мебинӣ ин шкофак пул мета. Акай карта маҳкам кард. Ки картаро маҳкам кард? Карта маҳкам шуда картаро намета. Э балашка. Давай ака. Зангиш бизанам. Занг бизан ака кира занг мезанӣ карта ма маҳкам шуда ака. Я минут, я минут. Алло. Навик. Биё ина банкомат бишкан пул надодестай. Эй бача. Эй. А, ман тура шинохтам братсай худам. Чо кардам? Банкомат. Банкомат қадим навиш Чо кардест? Эй бача, чо кардест? Арӯс ма қарор дорам ака, арӯс ма. Арӯста? Эй бача. Охир ба баланд дод бизан. Эки оташ бедор нашава, ба таи дилам дод мезанам. Рух бача ба таи дил бешава. Эй ака. Ту чикор кардеса? Аби за ҷурай барбер дору файродиш кардам занаш нафаҳма. Аз 100 та бизану хоб мешавам. Саҳар кора. Духтар чӣ хеле туй ту дар бораи туй чархчарх накун. Ишқ ошиқи ман ту 5 сол иха чархчархомон иха гапзаниёмон. Э духтар ман ту тангоро тақсим мекардем. Аёдот рафта э духтар хеле накун. Эй мужик. Братка. Банкомат навигенси. Чо кардӣ? Ака арӯсам шу карда не смс кардисан мега шу мекунам дига занг назан голос шу мекунам. Арӯс бача. А духтар хеле наки. Арақ мехӯрӣ? Не ака гуноҳай обора намехӯрам. Ин ҳоли ту рави? Хай биё агар як ҷои дига мебарам. Куҷо мебарӣ ака? Ман ба 10 дақиқа мехӯрам бигардам. Ман тура дарта медонам, ман тура реперист мекунам. Рафтем. Ака. Ман тура реперист. Арақ намехӯрам. Точно. Хай агар реперист ша реперист. Биё бас ки ака, ман